Ба номи Худованди ҷону хирад. Дуруди гарму ҷӯшони моро бипазиред, ҳамзабонони ҳамзамони дуру наздик, ҳаводорони каломи ноби форсии дарии тоҷикӣ. Акнун омадем ба гуфтори 66-уми шоҳномаи безаволи ҳаким Абулқосими Фирдавсӣ, достони дилхушӣ додани Сом Синдухтро. Чу пардохт ганҷ андар омад ба асп, чу гурде ба кирдори Озаргушасп. Яке турки румӣ ба сар барниҳод, яке бора зер андараш ҳамчу бод. Биомад гурозон ба даргоҳи Сом, на овоз доду на баргуфт ном. Ба корогоҳон гуфт, каз ногаҳон бигӯед бо паҳлавони ҷаҳон, ки омад фиристодаи кобулӣ ба назди сипаҳбад яли зобулӣ. Зи меҳробу гурд оварида паём ба назди сипаҳбад ҷаҳонгиру Сом. Биомад бари Сомиял пардадор, бигуфту бифармуд то дод бор. Фуруд омад аз асп Синдухту рафт ба пеши сипаҳбад хиромиду тафт. Заминро бибӯсиду кард офарин абар шоҳу бар паҳлавони замин. Нисору парастандаву аспу пил рада баркашида зидар то 2 мил. Якояк ҳама пеши Сом оварид, сари паҳлавон хира шуд, кон бидид. Пурандеша биншаста бар сони маст, ба кеш карда дасту сар афканда паст. Зи ҷое куҷо моя чандин бувад, фиристодани зан чӣ оин бувад? Гар ин хоста зӯ пазирам ҳама, зи ман гардад озурда шоҳи рама. Вагар боз гардонам аз пеши зол, барорад ба кирдори Симурғу бол. Шавад ранҷа, озурда гардад зи ман, чӣ посух бигӯямш дар анҷуман? Бароварда сар гуфт, кин хоста ғуломону пилони ороста шаведу ба ганҷурӣ дастон диҳед, ба номи маҳи Кобулистон ниҳед. Паричеҳра Синдухт дар пеши Сом забон кард гӯёву дил шодком. Чон ҳадяро ӯ пазируфта дид, расида беҳию бадӣ рафта дид. Се буд рӯю бо ӯ якҷо буданд, суманпайкару сарвболо буданд. Гирифта яке ҷом ҳар як ба каф, пур аз сурх ёқуту дуру садаф. Ба назди сипаҳбад фурӯ рехтанд, ҳама як ба дигар баромехтанд. Чу бо паҳлавон кору барсохтанд, зи бегона хона бипардохтанд. Чунин гуфту Синдухт бо паҳлавон, ки бо рои ту пир гардад ҷавон. Бузургон зи ту дониш омӯхтанд, ба ту тира гетӣ барафрӯхтанд. Ба муҳри ту шуд баста дасти бадӣ, ба гурзат кушода раҳи эзадӣ. Гунаҳгор агар буду меҳроб буд, зи хуни дилаш мижа пур об буд. Сари бегуноҳони Кобул чӣ кард? Куҷо андар оварду бояд багард? Ҳама шаҳр зинда барои туанд, парастандаву хоки пои туанд. Аз он тарс кӯ ҳушу зур офарид, дурахшанда Ноҳиду Ҳур офарид. Наёяд чунин кораш аз ту писанд, миёнро ба хун рехтан бар мабанд. Баду Соми ял гуфт: бо ман бигӯй ҳар он чат бипурсам, баҳона маҷӯй. Ту меҳробро кеҳтарӣ ё ҳамол? Мар он духти ӯро куҷо дид зол? Ба рӯю ба мӯю ба хӯю хирад ба ман гӯй, то бо кӣ андар хварад. Зи болову дидору фарҳанги ӯй. Бар он сон ки додӣ якояк бигӯй. Бадӯ гуфту Синдухт ки паҳлавон, сари паҳлавонону пушти гарон, яке сахт паймонат хоҳам нахуст, ки ларзон шавад зу бару буму руст, ки аз ту наояд ба ҷонам газанд, на он кас ки бар ман бувад арҷуманд. Маро коху айвони ободу ҳаст, ҳамон ганҷу хешони бо зӯри даст. Чу эмин шавам, ҳар чӣ гуфтӣ бигӯй, бигӯям, биҷӯям бадин обрӯй. Нуҳуфта ҳама ганҷи Кобулситон, бикӯшам расонам ба Зобулситон. Гирифт он замон сому дасташ ба даст, ҳамон аҳду савганду паймон бубаст. Чу бишниду Синдухту савганди ӯ, ҳамон рост гуфтору пайванди ӯ, заминро бибӯсиду бар пой хост, бигуфт он чи андар ниҳод буду рост, ки ман хеши Заҳҳокам, эй паҳлавон, зани гурд меҳроби равшанравон, ҳамон номи Рӯдобаи моҳрӯй, ки дастон ҳаме ҷон фишонад барӯй. Ҳама дудмон назди Яздони пок, шаби тира то баркашид рӯз чок. Ҳама бар ту хонему зол офарин, ҳамон бар ҷаҳондор шоҳи замин. Кунун омадам то ҳавои ту чист, ба Кобул туро душману дӯст кист? Агар мо гунаҳгору бадгавҳарем, бадин подшоҳӣ на андар хварем. Ман инак ба пеши туам мустаманд, бикуш куштанӣ, бастаниро бибанд. Дили бегуноҳони Кобул масӯз, каз ин тирагӣ андар ояд ба рӯз. Суханҳо чу бишнид аз ӯ паҳлавон, зане дид бо рою равшанравон, ба рух чун баҳору ба боло чу сарв, миёне чу ғарву ба рафтан тазар. Чунин доду посух, ки паймони ман дуруст аст, агар бигсилад ҷони ман. Ту бо Кобулу ҳар ки пайванди туст, бимонед шодондилу тандуруст. Бадин низ ҳамдостонам зи зол, зи гетӣ чу Рӯдоба ҷӯяд ҳамол. Шумо гар чи аз гавҳари дигаред, ҳамон тоҷу аврангро дархваред. Чунин аст гетиву зон нанг нест, або кирдигори ҷаҳон ҷанг нест. Чунон офаринад, ки ояд рой, ки мондему монем бо ҳой ҳой. Яке бар фарозу яке дар нишеб, яке бо фузунӣ, яке бо ниҳеб, яке аз фузунӣ дилороста, зи камӣ дили дигаре коста. Саранҷом ҳарду ба хок андар аст, ки ҳар гавҳаре кушта зин гавҳар аст. Бикӯшам кунун аз пайи кори ту, аз ин лобаву нолаи зори ту. Яке нома бо лобаи дардманд набиштам ба наздики шоҳи баланд. Ба назди Манучеҳр шуд золи зар, чунон шуд, ки гӯйӣ бароварда пар. Базин андар омад, чу боде дамид, ҳамон наъли аспаш замин бардарид. Бар ин золро шоҳ посух диҳад, чу хандон шавад, ройи фаррух ниҳад, ки парвардаи мурғи бедил шудааст, зи оби мижа пой дар гил шудааст. Арӯс ар ба меҳр андарун ҳамчу ӯст, сазад гар бароянд ҳарду зи пӯст. Яке рӯи он бачаи аждаҳо, маро низ бинмову бистон баҳо. Магар дидани ӯ писанд оядам ва гуфтори ӯ судманд оядам. Бадӯ гуфту Синдухт: агар паҳлавон кунад бандаро шоду равшанравон, чамонад ба кохи ман андар саман. Сарам бар шавад ба осмони баланд. Ба Кобул чу ту шаҳриёр оварем, ҳама пеши ту ҷон нисор оварем. Лаби Сом Синдухт пурханда дид, ҳама бехи кин аз дилаш канда дид. Ба ханда бадӯ гуфт Соми далер: «Каз андеша дил ро макун ҳеҷ сер. Барояд ба коми ту ин кор зуд». Чу бишнид Синдухт, пӯзиш намуд. Биёмад аз он ҷойгаҳ шодком, рух аз хуррамӣ гашта ёқутфом. Наванди диловар ба кирдори бод барафканду Меҳроб ро мужда дод: «Каз андешаи бад макун ёду ҳеҷ, дилат шод кун, кори меҳмон бисеҷ. Ман инак паси нома андар дамон биёям, ба раҳ бар наҷӯям замон». Дуввум рӯзу чун чашмаи офтоб биҷунбиду бедор шуд сар зи хоб, гаронмоя Синдухту бинҳоду рӯй ба наздики солори деҳимҷӯй. Раворав даромад ба даргоҳи Сом, маҳи бонувон хондандаш ба ном. Биомад бари Сому бурдаш намоз, сухан гуфту бо ӯ замони дароз. Ба дастурии бозгаштан зи ҷой шудан шодмон пеши Кобулхудой. Дигар сохтан кори меҳмони нав, бибурдан ба Меҳробу паймони нав. Варо Соми ял гуфт: «Баргарду рав, бигӯ он чӣ дидӣ ба Меҳроби гав. Сазовори ӯ хилъат оростанд, зи ганҷ он чӣ пурмоятар хостанд. Ҳам аз баҳри Меҳробу Синдухту боз, ҳам аз баҳри Рӯдобаи меҳрсоз. Ба Кобул дигар Сомро ҳар чӣ буд, зи коху зи боғу зи кишту дуруд, дигар чорпоёни дӯшиданӣ, зи густарданиву зи пӯшиданӣ, ба Синдухту бахшиду дасташ ба даст гирифту яке низ паймон бубаст. Ба Кобул бибошу ба шодӣ бимон, аз ин пас матарс аз бади бадгумон». Шукуфта шуд он рӯи пажмурдамоҳ, ба некахтарӣ баргирифтанд роҳ.